ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали душанбе шоу. шахсоне ки мошинҳои фурӯшӣ доранд дар ҳамин номер WhatsApp ё Viber равон кунед, мо дар видеоҳои оянда пешкаши харидорон мекунем. касоне ки бори авваланд дар канали мо ҳатман подписатсия кунанд, видеоро лайкгузорӣ кунанд ва зангулачаи каналро пахш кунанд, то ки якумин шуда видеои моро тамошо кунанд. ҷои реклама холӣ аст. ягон кас фирмаи худро реклама кардани бошад, марҳамат занг зананд ба ин номеро, мо ба ӯ ҷавоб мегӯем. курси имрӯза 1000 рубли русӣ 140 сомони тоҷикӣ мебошад. дар видеои имрӯза 12 мошини фурӯшии бародаро, беҳтарин мошинҳои. дастгириро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳои бедашном нависед. бародаро, чанд қадар аз тарафи шумо дастгирӣ зиёд шавад, видео ҳамон қадар тез пешкашатон мегардад. бародаро, мошини якум Opel Bechka, соли бароришаш 1999, объем мотор 1.616, коробка механик, бензин, гази евро 4 задагиай, самбуфери 5000 сомона дора. бародаро, балонош навай 8 моҳа ҳуҷҷат дора. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, чихеле ки шумо дар суратош дида истодаин. бародаро, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархи ин мошин 37000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 264000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед. бародаро, дастгириро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳои худро нависед. дуюм мошин Opel Astra G, соли бароришаш 2000, объем мотор 1.6, коробка механик, бензини холӣ, ҳуҷҷатош 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар Московский област, город Клин. нархи ин мошин 180000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 25200 сомони тоҷикӣ мешавад. алиш мешавад ба ягон мошине ки дар Тоҷикистон бошад. бародаро, телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед. сеюм мошин Opel Bechka, соли бароришаш 2000, объем мотор 1.616, коробка механик, бензини холӣ, ҳуҷҷатош 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва. нархи ин мошин 140000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 19600 сомони тоҷикӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед. чорум мошин Opel Vectra, соли бароришаш 1991, объем мотор 1.6, коробка механик, бензин, газ, 5 моҳа ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархи ин мошин 8000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 57000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед.
панҷум мошин Mercedes Sechka соли бароишаш 1994 авио мотор 1.8 коробка механик бензин газ 4 дарш электропакетаи люк дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Норак. нархи ин мошин 30,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 214,000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. шашум мошин Opel Sedan соли бароишаш 1998 авио мотор 1.8 коробка механик кондитсионер дора. яксола ҳуҷҷат дора. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чӣ хеле ки шумо дар суратош дида истодаем бародаро. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. нархи ин мошин 35,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 250,000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. бародаро, ай ҳамин мошин седан як видео 30 секунд дар охири видео мемонмаш. марҳамат, шахсоне ки мехоҳанд тамошо кунанд. ҳафтум мошин Opel Sedan соли бароишаш 1995 авио мотор 1.6 коробка механик бензини холӣ. ҳуҷҷатош 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 25,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 178,000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. ҳаштум мошин Opel Caravan Простой соли бароишаш 1992 авио мотор 1.6 коробка механик бензин газ. яксола ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Қабодиён. нархи ин мошин 15,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 107,000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. нуҳум мошин Opel Caravan соли бароишаш 1996 авио мотор 1.6 коробка механик бензин газ. 6 моҳа ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ай учот бировардагиай бародаро. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Канибодом. нархи ин мошин 25,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 178,500 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед.
دهم ماشین اوپل وکترا соли барои 6996 объем мотори 1.6 коробка механик бензини холӣ кондитсионер дорад 4 дараш электропакет мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар Московский област нархи ин мошин 90 000 рубли русӣ мебошад бо сомони тоҷикӣ гардонем 12600 сомони тоҷикӣ мешавад алиш мешавад ба ягон мошине ки дар Тоҷикистон боша Nexi ёки Opel Sedan болои сум медиҳад соҳиби мошин телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран марҳамат занг занед 11 зил самосвал мотори МТЗ загиай 5 моҳ ҳуҷҷат дорад мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Шуробод нархи ин мошин 24000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 171400 рубли русӣ мешавад бо савдо мешавад телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран марҳамат занг занед 12 Opel Sedan соли барои 6994 объем мотори 1.6 коробка механик бензин газ 10 моҳ танировка дора 8 моҳ ҳуҷҷат дора 4 баллони нав дора бародара 4 дискаш қатӣ дискош шапалоқ чихеле ки шумо дар сурат дида истодаем бародаро мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб нархи ин мошин 25000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 178500 рубли русӣ мешавад алиш мешавад ба ягон таҳҷои хона бародаро болои сум медиҳад соҳиби мошин телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран марҳамат занг занед